Дӯстони азиз, имрӯз 9 феврали соли 2026 қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. Боз мана имрӯз як мошин аз Эрон бор омад. Мана бинед, ин мошини эронӣ, мошини эронӣ чормағзои пекана фуроварда истодаем ва инчунин бодом, чиз, анор омад, анори бедона як 500 дона омад, нархашон 50 сомонӣ. Ва инчунин ноки номдори Санта Мария омад. Мана бинед, нокҳои Санта Мария. Шараф, ина гир, нока бардор якташа. 50 сомонӣ нархи нокаму наки анор. Анора бинед, анор қадаш 2 метраи, 2 метр. Ин Санта Мария як, 1.5 метр. Ноки бениҳоят беҳтарин, яке аз нокҳои беҳтарини дунё, дар такпайванди ба 29, дар ҳар як метр якта мешинонед. Ха, инаш, ина бинед, анора бинед, анори бедона чӣ қадар зур, 50 сомонӣ. Марҳамат, муроҷиат кунед. Телефони WhatsApp 988 30 59 99 ё ин ки 900 00 44 89. Деҳаи Чорбоғи Варзоб, ноки Санта Мария ва бодом ва инчунин гелос. Гелос кани, гелоса кани, гир, гелоса гир, як ванчиша ин тараф. Гелос рафт, мегӯяд, бурдан. Ҳозир биёд, ман гелоса бинам. Ҳаво борон аст, коргаро кор карда истодаанд, ҳама замин лой аст. Ман ҳозир гелоса нишон медиҳем. Ин ноки Санта Мария дар такпайванди ба 29, қати техпаспортошад. Ин гелос, гелоси скина дар такпайванди олуболӯи талх, 50 сомон. Ин анор, ин анора қадша бинед, анора ба қадд дурост ка, анора ба қад замин дамон. Қадд чандай? Қадум 1,70. 1,70. Анор бошад 1,80. Марҳамат, анорҳои бедона, Вандерфул номаш, Вандерфул сорташ. Бениҳоят нокҳои зур будааст, дар ҳақиқат ноки зур. Ҳамдиёрони азиз, марҳамат, 50 сомон анорам, 50 сомон гелос, 50 сомон. Савдо кунем, бисёр гиред, арзон мекунем, бо Худо хоҳад, бо Худо хоҳад. Шафтолу овардем, шафтолуҳои беҳтарин овардем, нектарин, 50 сом. Савдо мекунем, арзон мекунем, бо одамем ку, бо савдо мекунем. Ана инҷа бибинем, ин шафтолу буд. Ана ин мебинед, ана ин дарони ана хел себои зур овардем, ҳамун себои Пинк Леди, Рози Глоу бо овардем, вале ина накушодем. Ҳамин латакшо, латакшо, инам 50 сомон. Дусолаша овардем, лекин савдо кунем, агар бо бисёртар гиред, бо арзон мекунем. Ина бинед, чӣ қадр ба қувваташа овардем. Мана, ҳамдиёрони азиз, ин себҳои Пинк Леди, Рози Глоб. Борон аст, бечон, ҳаво борон аст. Мана ин мошини аз Эрон бор овардем. Яъне ки мо ҳаракат кардем, ки ниҳолҳои беҳтарин, беҳтарини дунёро барои шумо дастрас карда биёрем. Ан дӯстони азиз, марҳамат, муроҷиат кунед ба ниҳолхонаи мо, ҷои ниҳоли фурӯшии мо, деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. Телефони 900 00 44 89 ва 988 30 59 99, 988 30 59 99. Инчунин пистаҳои бепайванди мани Туркиям дорем. Мана, дар даруни 25 сом, дар даруни анани стаканчикҳо. 909, 900 00 44 89, 988 30 59 99. Марҳамат, муроҷиат кунед. Ани анорҳо.